اینا тамошобино бо хоҳиши зиёди шумо боз ҳам мағозаи Мариам омадагием мир ткани олами матоҳо бинен охи ҳама хе ипек бисёр доранд ино ҳамаш нигоҳ кунед ипекҳои оригиналай аз ҳар як модел чандтаи расветкай агар ипеки тоза туркӣ дар кортон боша ки фирмени боша мисол ҳеч нашава брендови боша ки дигарон надошта бошанд пас мағозаи Мариам биёен аксияи идона рафтестай тамоми намуди ипекора доранд ҳам бори эксклюзив мегирен ира бинен хушругиша духтаро ҳам бори эксклюзив мегирен ҳам нигоҳ кунен сифати беҳтарина метавонен харидорӣ кунен рақамашон ҳаст дар рӯи экран барои нархошон марамат муроҷиат кунен пурра шумода мефаҳмонанд сангдор без санг кадом намуд ипек дар кӯраитона марамат дар мағозаи Мариам метавонен ки пайдо кунен бозори Корвон 10 дарвоза 2 мошина мир ткани тамошобино ина нигоҳ кунен мағозаи рақами 51 52 аз ҷа ман авор доштум бисёриё гирифтан моли тоза гуфта бисёр ҳам изҳори миннатдоригӣ кадан ира бинен ними ипек ҳай духтаро бовар кунен ку хеле ипеко ман якум бор дидистам ҳам хушучаан ки ира бинен кадом модели новинкае ки ҳаст дар ин нуқтаи савдо шумо пайдо карда метавонен марамат нависеншона бо маълумоти бештара аз хичон пайдо кунен тарако бо хоҳиши зиёди шумо мағозаи Мариам омадагием ина марҳамат боз ҳам аксияи беҳтарин инами куртоҳо ҳамаш куртоҳои Дубаю Туркиянд куртоҳое ки 800 сум 900 сум 700 сум буданд ҳозир аксия рафтестай нархошон 200-300 сомон шудагай марамат ина касе ки гирифтагай хучон медонанд ки ё чӣ хеле сифат дорану нархҳои ино чӣ хеле буд ҳозир бошад 200-300 сомон ҳам паплинаш ҳаст ҳам ина комбахташ ҳаст хулас кадомеша ки гирен ира нигоҳ кунен хуч хушру моли туркӣ тоза 200-300 сомон бозори Корвон тарафи тилобозор 10 дарвоза 2 мошина турецки оригиналан ҳамаш 10 дарвоза 2 мошина мағозаи Мариам мир ткани мағозаи рақами 51-52 ина диден ҳамаш бо брендои ҷаҳоние ина багизара диден духтаро багизара медонена чанд смия куртош эҷада 200-300 сомон шудагай бовар мекунен духтарако хеле нарх ягон ҷода нест ина ира бинен охи чӣ хушруви шифкатдори фасон бовар кунен беҳтарин нархҳоя ва духтарако нигоҳ кунен ҳами қадар ипекҳои фасони эксклюзив дар магазини Мариам омадагай хостум боз ҳам навор гирифта барои ид шумода нишон диҳам аҷоиб материалҳои фасоновардиян ипекҳо эксклюзиван ҳар ҷода ёфт намешавад духтаро бори оригинал якум даст марҳамат ина касседа дар кӯрай хушругиша бинен охи ина намуда бинен духтаро ипекай ҳамира ягон ҷода дидагӣ нестен мисол лекин мағозаи Мариам да омадай бо расветка дорана бо ҳамчунин расветкаҳош кати омадагай духтарако марамат дар кортон боша ина расветкаҳошон вай и расветкаҳоша бинен охи духтаро ипекҳои оригинали якум сорт бори эксклюзив марамат касседа дар корай ина нависен доставкатон кунанд ё ки биёен мағозаи Мариам бозори Корвон мир ткани 2 мошина тамошобино мағозаи рақами 51-52 мана марамат иш чӣ хушру ишам ипекай фасона духтаро ино бо рангош кати ҳастай ҳозир ма шумода нишон метим мана ипеки оригинали туркӣ духтарако арусако занҳои азиз анаи рангошай ипекҳои оригинали туркӣ ипеке ки дар ягон ҷо нест аз мағозаи Мариам шумо метавонен пайдо кунен мана ишаишда фасон кадом намуди ипеке дар корайтонаку эҷада ҳастай бовар кунен бо я намуд хушрӯй ҳастанд ки марҳамат як бор дигар такрор мекунем бозори Корвон тамошобино рӯ ба рӯи пажарка мешавад 10 дарвоза 2 мошина мир ткани мағозаи 51-52 мағозаи Мариам ана як бори эксклюзиви дигар анами намудай нигоҳ кунен ҳозир ҷудогона ма бо шумода хушрӯ када мефаҳмонам анами бор тамошобино ягон ҷода нестай лекин мағозаи Мариам да метонен пайдо кунен ира бинен чӣ хушрӯ ипеки кондитсионерая ипеки кондитсионер ном дорад тамошобино даётон бошама шумода навор гирифтам аз мағозаи Мариам ина тамоми рангош омадагай тамоми гилош омадагай бори эксклюзив дар кортон боша ина биёен барои ид харидорӣ кунен духтарако ма рақамошона мемонум биёен ё ки нависен доставкатон мекунанд ҳозир рангошам ма шумода нишон метам бозори
корвон тарафи Тиллобозор марамад даҳм дарвоза дуюм ошёна мирд каня даян тамошобино бори дасти аввал борои хучом ки тоза ина медонам ки бисёриҳо боре мехоҳанд ки тозаи хушрӯ боша. ина биёен мағозаи Мариам да ҳастай тамоми намудаш ҳам интихоб васеяй ҳам нигоҳ кунед чӣ хушрӯай мана тигршам омадай кондитсионера ипеки кондитсионера тамошобино ина марҳамат иқафасонан ино мана духтаро барои нарх навош бо метавонед хучонда муроҷиат кунед пура бо мефаҳмонантуна ё биёен дуюм ошёнаи мирд кане даҳм дарвозаи Тиллобозор мағозаи рақами 5152 мағозаи Мариам рақамашон ҳаст барои маълумоти бештар марҳамат. ина духтаро шумо хоҳиш карден хоҳиштон иҷро шид. ма боз магазини Мариам омадагим барои инами зар ипекои фасоншон боз ҳам навинкои ҳами қахшро овардиям духтаро ягон ҷода ҳами боро нестай лекин мағозаи Мариам дастай бори фасони эксклюзив дар кортон бошаку биёен духтаро ҳам гули майдаш ҳастай ҳам гули калонш ҳаст ҳозир нишонтон метавонам кенда як буракак бинед вай ира бинен чихе хушрӯай духтаро марҳамат якта мегирен чанқа мепӯшен духтаро ино ай мода намераванд ино гуфти гапо ки боре ҳаст ки ҳеҷ ке надора бори эксклюзив бозори корвон даян тарафи Тиллобозор мирд каня дуюм ошёна даян тамошобино ина расветкоша диден гилоша диден чихе гилои хушрӯ дора марамат мағозаи Мариам мағозаи рақами 5152 дуюм ошёнаи мирд каня биёен аз наздик бо бинен борошона боварӣ дорум ки маҳқултон мешава ана моделу мана модел духтаракои хушрӯ як боракак анами модели ипекора бинен охи духтаро бори эксклюзив ягон ҷода нестай ина ҳозир ма як мағоза омадагим ҳама намуча дорам бовар мекунен ипекое ё доран ягон кас надора ҳам хушрӯай ки медонам ки бисёриҳо борои необычни фасон мекованд биёен магазини Мариам анам хе буракои хушрӯ бисёр доранд ипека диден хушрӯгиша инами чизо ягон ҷода нест лекин мағозада меёбен расветкооша бинен моделша бинен охи чихе хушрӯчай тоза турецкиай духтарако марҳамат ҳеҷ ки надора ина дар кортон боша дархост кунен доставкатон мекунанд ё биёен бозори корвон даҳм дарвоза мирд кане дуюм ошёна мағозаи рақами 5152 мағозаи Мариам расветкошта бо гап нест нигоҳ куненда духтаро кадом расветкае ки маҳқулайтунаку меёбен ҳам хе материал фасонай ҳам хе хушрӯай духтаро раҳмат меген як бурак ҳами магазин биёенда бороша бинен ана новинкау мана новинка духтарако хушрӯгии ҳами материала як буракак ина аз наздик нишон метавон бинен духтаро ягон ҷода нестай тоза ипеки оригинали туркӣ бори эксклюзив мағозаи Мариам да омадагай идона ҳозир аксия идона рафтестай чӣ намуд материале мегирен 20% арзонтон мекунанд аз нархҳои будагиш марҳамат аз аксия идона қафо намонен анам хе борои эксклюзива омада аз мирд кани дуюм ошёнаи даҳм дарвоза мағозаи рақами 5152 мағозаи Мариам омада харидорӣ кунен боварӣ дорум маҳқултон мешавад духтаро барое ки аз замин то осмона фарқ мекунад ипекошон бовар кунен ҳам сифаташ беҳтаринай ҳам гилое ки и ипеко доранд ку ягон ҷода нестай ина биёен бо худтон муқоиса кунен бинен гарден баъд харидорӣ кунен тамоми намуди паплинамаш мода навор гирифтагим духтаро лекин як бораки эксклюзив ёфтум аз мағозаи Мариам хостум нишонтон битим анами намуди паплина бинен ино ипек паплинан духтаро тоза турецки марҳамат ҳам хе хушрӯай бовар кунен материалошда гап нест ина каседа дар корай духтарако биёен гилора бинен охи иша ишта фасонай иша ишта фасон ягон ҷода ҳами модело нестай ина бори фасони фасон бори хушрӯе ки мисол фақат худтон мепӯшен дар мағозаи Мариам ҳастай биёен бозори корвон даҳм дарвоза дуюм ошёна мирд каня даян тамошобино борошон ҳамаш борои оригиналай ҳамаш борои эксклюзивай ина омада ина дидена паплинан лекин гилои ипек дорана аҷоиб хушрӯ сифатшонам беҳтаринай сифати олӣ доранд бовар кунен ина бо биёен аз наздик бинен бори оригинал мепӯштагиҳо бисёранд менависанд ки бори мода нишонтиен дигарон надошта бошанд пас ина биёен мағозаи Мариам 5152 мағозаи Мариам дуюм ошёнаи даҳм дарвозаи Тиллобозор ана ино бошад паплинои тоза турецки кашмиранд
бовар кунед ҳавои гарми тобистони худ монда беҳтарин модел анами моделай якта мегирен ку бовар кунед духтарако хира бинен рангоша моделоша ягон кас надора якта мегирен чанд сол шушта мепӯшен ҳам хушрӯвай ҳам фасонай ҳам ҳоҷи акция рафтестай барои ид марамат паплинакои оригинал дар кортон боша муроҷиат кунен доставкатон мекунанд ё ки биёен духтарако мағозаи Мариям 10 дарвозаи Тило бозор 2 ошёна мир ткани духтарако мағозаи рақами 5152 мағозаи Мариям рақамашон ҳаст барои маълумоти бештар марамат муроҷиат кунен таърифу тавсифи паплинои Шанел ҳама аллакай медона ино медонен ранги докаян леки сифатшон сифати алмосӣ марамат бовар кунен духтарако турецки оригинал ҳами хушрӯ иқайно мулоимана ира бинен бо гулоша намегем ва иша бинен гулош ҳамаш гулои фасонай бовар мекунен духтарако ина намеги кем паплинай материалои фасони эксклюзив дар кортон бошаку як боракак мағозаи Мариям биёен духтаро чи паплиношон чи ипекошон ҳамаш борошон эксклюзив борое ҳаст ки дигар ҷода нестай марамат рақамо ҳаст дар рӯи экран омада натонен занҳои азиз бинависен доставкатон мекунанд глора дестен ишаишда хушрӯ борои необычный фасон бозори Корвон 10 дарвоза 2 ошёна мир ткани даян мағозаи рақами 5152 мана хайшам хушрӯвай баъд аз ипек паплинам доре на ина ипек паплиноям ҳастай бо ино такрор кардем ина дидена борои хадавой ҳамаш нами молои беҳад фасони турки ҳамаша сифат шолияи тамошобино ина бори люкс бори вип дар кортон боша мағозаи Мариям омада харидорӣ кунен духтарако барои модаротонам ҳаст барои худтонам ҳаст мана бинен охи тамошобино дар ҳақиқат ҳамкӯи фарқкунандаяй мана тамоми моделора борои оригинала аз нуқтаи савдои Мариям харидорӣ карда метавонен марҳамат хеле зиёда интихобшон дидастена инаша инаш хушрӯ инаш занҳои азиз ина касоне ки паплинакои фасони турки паплинои Шанел баъд бо кадомаш буд кашмира кадомаша бесангчаша мехоҳен белмандо марҳамат биёен мағозаи Мариям ҳам сангдорош ҳастай ҳам бесангчош ҳастай ҳами қадар интихоб зиёда иҷада ира бинен борошон сифатҳои олӣ доранд тамошобинони азиз як боракак ира биненда ина қисма бинен бо ипекошона намеген ҳам ипек ҳам паплин чизе ки дар корайтона дар мағозаи Мариям харидорӣ карда метонен халадокам ҳаст хулас мана инора бинен тамошобино қафасонаю хеш сангдорошам ҳаст бесангош хеле материалҳо ҳар ҷода нест гарошкаи халадок лекин дар мағозаи Мариям пайдо карда метавонен бозори Корвон 10 дарвоза 2 ошёна мир ткани мағозаи Мариям биёен духтарако мағозаи рақами 5152 ана боракои эксклюзив бренде ки ҳозир дар Тоҷикистон якум рафта истодааст анами бренди Ларосия тамошобино ҳам аз ҷиҳати сифат зурай баъд хушрӯвай охи нигоҳ кунен эксклюзив ҳар ҷода нестай духтаро беҳад удобный фасон марамат кожая аҷоиб хушрӯ кожаи мулоимаки фасон ина каседа дар корай биёен ина диден 10 дарвозаи Тило бозор 2 ошёна мағозаи Мариям ина нигоҳ кунен духтарако фасониша диден чихо хушрӯча интихоб хеле ва хеле беҳад зиёдаи тамошобино ина 2 ошёна мир ткани даян тамошобино мағозаи рақами 5152 ира бинен тамоми моделош будая и бренда ҳамаш инами брендаи духтаро нигоҳ кунен чихо хушрӯчаанд мана дар кортон боша ҳатман биёен як боракак борошона тамошо куненда чихе борои фасон бисёр доранд ина норкои оригинал духтаро норкошона аҳамиятенда ваёш моделош фасонай дига хелай ҳамаш бори эксклюзивай биёен як боракак хитон бо бинен омада наметонен бинависен доставкатон мекунанд тамошобинони азиз марҳамат
ман шумо материалҳои фасони ипека паплина нишон додам аз мағозаи Мариам, лекин иҷада инчунин шарфҳои фасони эксклюзивам бисёрай, шарфҳое ки ягон ҷода нестай. Ина марамад мағозаи Мариамда шумо пайдо карда метавонед. Анамин намуд шарфҳоро ҳами хе интихоб зиёдай бовар кунед ки ҳами қадар хушрӯай дар ягон ҷо нест. Мана дар кортон боша як боракак биёен, боракошона тамошо кунен. Дар ҳақиқат ҳам тамоми борои ҳамин мағозаи Мариам эксклюзиваи тамошобино ира бинен. Доставка доранд, доставкашон ройгонай марамад. хоҳен биёен аз наздик бинен, хоҳен нависен доставкатон мекунанд. Марамад бозори Корвон Миртканядаян тамошобино. хутон медонен ки Миртканяда борош чӣ хелеай, борои эксклюзивай, фақат борои брендвиай, фақат ина биёен шарфам ҳаста эҷада беҳад хушрӯ беҳтарин моделако марамад. Бозори Корвон даҳм дарвозаи Тило бозор дуюм ошён на тамошобино мағозаи рақами 51 و 52 мағозаи Мариам. На танҳо шарфу материалҳои ипеку паплин, балки як боракак шумо материалҳои фасони комбахту манай сеточниёра тамошо куненда барои гуларусако, барои духтарако, барои туй материалҳои эксклюзив дар кортон бошаку духтаро ина як борак биёенда як боракак материалҳои ёра биненохи интихоб бовар кунен хеле ва хеле зиёдай. наворда агар хушрӯ надидеста бошен нависен, расмоша мепартояндтона ба ҳазур тамошо карда интихоб кунед. Гуларусако беҳтарин модело барои шумо пешниҳод шудагай. сеткаошуна бинен, и бархтошуна бинен, охи чӣ хе фасонакай, ҳамаи чӣ хулас дар мағозаи Мариам барои шумо пешниҳод шудагай.